салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хона дар имрӯза навормон аст, ҳозир ба шумо мефаҳмонем. 3 хонага дар назди театри ҷавонон яъне Молодёжни шаҳри Душанбе, 3 хонага бо таъмир дар шаҳри Бохтар, 2 хонага дар 33-юм микрорайони шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар назди масҷиди Мавлонои шаҳри Душанбе ва ҳавлии фурӯшӣ дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиам дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. боз такрор мекунем, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои соҳиби хонаҳо нест. Ин рақамҳо танҳо барои реклама мебошад. рақамҳои соҳиби хонаҳоя бо худи ҳамон хонаҳошон ҳозир якта ба якта пешкаши шумо мекунем. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи театри ҷавонон, Молодёжни театр. 3 хонага мебошад бо масоҳати қариб 80 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 18 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, хона бо мебел ва техникаи маишӣ таъмин аст. 2 санузел дорад. бино худаш дар лаби роҳи Калонда ҷойгир мебошад. бисёри транспорт аз пешаш мегузарад. назди хона маҳфузаҳо, дорухонаҳо, стоматология, масҷид, боғча, мактабҳо ҳамашон қарор доранд. дӯстони азиз, масоҳати умумӣ чӣ хеле гуфтем, қариб 80 метри квадратӣ мебошад. таъмираш замонавӣ, нархаш бошад 1 миллиону 295 ҳазор сомонӣ мебошад. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. ҳар 3 хона кондитсионер дорад, 1 кладовка дорад, ҳамчунин домофон ва камераҳои назоратӣ ҳам низ дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ки охираш 8137 мебошад, WhatsApp доранд. дӯстони азиз, марҳамат. доми Молодёжни, кӯчаи Неъмат Қарабоев 30 назди военни прокуратура, новостройка, доми 18 этажа. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, номи пештараш Қурғунтепа. 3 хонага мебошад бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 9 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. хона дар маркази шаҳри Бохтар ҷойгир аст. баня, кухни ҳамаш ҳаст. пеши мағозаи Миримда қарор дорад. дӯстони азиз, ҳамаи чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳамашон қарор дорад. бино дар назди бозори Фаровон ҷойгир аст ва нархаш бошад, нархи хона 475 ҳазор сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо аз сабабе ки навор камтар дарозтар мебошад, ба хронометражи видеомон тоғри намегирад, наворро ускорид кардагем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 33-юм микрорайон ҷойгир мебошад, ноҳияи Сино. 2 хонага бо масоҳати 45.7 метри квадратӣ, яъне қариб 46 метри квадратӣ дар 10 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. хона ҳам бо таъмир аст ва ҳам бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. нархаш бошад 489 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. хона фавран срочно фурӯхта мешавад. барои ҳамин фурсати беҳтаринро аз даст натиҳед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дар маҳаллаи Муғулон қарор дорад. дӯстони гиромӣ, наздики
масҷиди Мавлоно. Боз дар назди ҳавлиам масҷид аст дӯстони азиз. Масҷид, мактаб ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии ҳавлӣ қарор дорад. худи ҳавлии фурӯшӣ 7 сотиқ замин мебошад ва 8 дар хона дорад. Аз 2 бинои истиқоматии калон иборат мебошад. Якта бино бо таъмир аст, бо таъмири замонавӣ, бо таъмири бениҳоят зебо. Дуюм бино бошад, бе таъмир мебошад дарунаш. нархи ҳавлӣ 1 миллиону 750 ҳазор сомонӣ, $160,000 боз савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ҳар ду рақамҳо WhatsApp доранд. ва ин ҳавлия мо навори алоҳидаша, навори пурраша дар каналмон дорем. масъалакаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз. дар он ҷо мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон дагем. аз роҳи калон сар карда, аз суроғаи хона то дарони хонаҳоя ҳамаша ба пуррагӣ нишон дагем. барои ҳамин ҳатман даромада тамошо кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат ҷойгир мебошад дӯстони азиз. ноҳи Арудакида дохил аст, деҳаи роҳатӣ. ҳавлӣ иборат аз 5 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. чӣ хеле ки мебинед бо ғишти пухта сохта шудааст. ҳавлӣ 4 кунҷа аст, аз 4 тараф махрам мебошад, дарвозаам дорад. нархаш 650 ҳазор сомонӣ, $59,410 боз савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва ин хонаям, ин ҳавлиям мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. масъалакаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. дар он ҷо мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон дагем, чун ҳар вақта. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.